вируси навъи коронавирус ҳанӯз 12 декабри соли 2019 дар шаҳри Ухани ҷумҳурии мардумии Чин аз худ дарак дод. Дар як муддати кӯтоҳ гирифторони ин вирус дар ҷаҳон афзоиш ёфта, то санаи 3 январи соли 2020 шумораи ҳалокшудагон марзи 170 нафарро убур намуд. паҳншавии коронавирус дар аксар кишварҳои ҷаҳон боиси нороҳатии сокинон ва кормандони соҳаи тиб гардидааст. Дар ҷумҳурии Тоҷикистон аз тарафи кормандони соҳаи тандурустӣ бо мақсади пешгирии интиқоли вируси мазкур чораҳои таъхирнопазир андешида мешавад. Бо ин мақсад дар фурудгоҳи байналмилалии Душанбе бунгоҳи тиббӣ ва нуқтаи санитарию карантинӣ фаъолият менамояд. ҳангоми фуруд омадани ҳавопаймо мо мусофиронро аз санҷиш мегзаронем. ҳарорати бадани онҳо бо тариқи ҳароратсанҷи фосилавӣ ва термосканаҳои стационарӣ ки дар фурудгоҳ насб карда шудааст санҷида мешавад. дар ҳолати гумонбар кардан беморро ба ҳуҷраи алоҳида гузаронда то омадани автомошинаи ёрии таъҷилӣ нигоҳ медорем. дар ин радиф назорат дар дигар гузаргоҳҳои сарҳадии қаламрави кишвар пурзур карда шудааст. дар пайи хуруҷи бемории сироятии коронавирус дар фурудгоҳҳои байналмилалии аксар кишварҳои ҷаҳон санҷиши мусофирон ба гирифторӣ аз он идома дорад. нишонаи ҳамин бемории коронавирус ин баландшавии ҳарорати бадан мебошад. яке аз нишонаҳо вақте ки ҳамин нишона дар мусофир бошад, баъд мо мусофирро бо алоҳида аз санҷиш мегзаронем. тариқи пурсиш бо кадом намуди нишонаҳо ҳаст, аз кадом давлат омадагӣ аст ин мусофир. ба андешаи муовини вазири тандурустӣ ва ҳифзи иҷтимоии аҳолӣ Мирҳамуддин Камолзода, дар айни замон эҳтимолияти интиқоли ин вирус ба қаламрави Тоҷикистон кам аст, зеро шаҳрвандони кишвар дар ҳолати зарурӣ ба он минтақаҳои наздиксарҳадии Тоҷикистону Чин сафар мекунанд, ки ин беморӣ ба қайд гирифта нашудааст. онҳо ба сабаби ин бо мақсади пешгирии интиқоли ин вирус аз ҷониби сохторҳои вазорати тандурустӣ ва ҳифзи иҷтимоии аҳолӣ бо дигар мақомотҳои дахолдор чораҳои зарури андешида шуда истодаанд. тибқи иттилои вазорати тандурустӣ ва ҳифзи иҷтимоии аҳолӣ, то имрӯз сироятёбии коронавирус дар қаламрави ҷумҳурии Тоҷикистон ба қайд гирифта нашудааст ва хабарҳое ки гӯё аз сироятёбӣ ба ин вирус чанд нафар бистари беморӣ ва ҳалок шудаанд, асос надорад. айни ҳол эҳтимолияти интиқоли ин вирус ба ҷумҳурии Тоҷикистон кам аст. то имрӯз шумораи сироятёфтагон ба ин беморӣ дар ҷаҳон марзи 7710 нафарро убур кард. тибқи таҳлил ва мушоҳидаҳои ташкилоти умумиҷаҳонии тандурустӣ, манбаи асосии барангезандаи ин беморӣ куршапаракҳо мебошанд ва дар натиҷаи сарукор гирифтани инсонҳо ба ин намуди ҳашарот вируси нави коронавирус пайдо шудааст. то имрӯз зиёда аз 40 намуди коронавирусро мушоҳида гардидаанд. яке аз намудҳои ин коронавирусҳо дар соли 2002 дар музофоти гуандони ҷумҳурии мардумии Чин хуруҷи бемории вазнини шадиди роҳи нафасро ба амал оварда буд, ки шумораи зиёди нафарон гирифтори ин беморӣ гардида буданд. айнан ҳамин гуна ҳолат соли 2012 дар Арабистони Саудӣ дар шаҳри Ҷидда мушоҳида гардид, ки нафарони зиёд аз уштур сироят ёфтан, яъне ки манбаи сироят уштур буд. коронавирус аз одам ба одам гузаранда мебошад ва риояи гигиенаи шахсӣ яке аз омилҳои муҳими пешгирии сироятёбӣ ба он маҳсуб меёбад. яке аз роҳҳои дигари гузариши ин беморӣ ин роҳҳои тамосӣ мебошад, яъне ки зимни аз сабаби сурфазании бемор вирус ба муҳити атроф паҳн мегардад ва дар сурати мо дастонро тез нашуста ва безарар нагардондан метавонем ба пардаҳои лӯбии ба монанди чашм, бинӣ ва даҳон даст занем, ки гирифтори ин беморӣ гардем. мусаллам аст ки ҳамкориҳои ҷумҳурии Тоҷикистон ва ҷумҳурии мардумии Чин дар самтҳои гуногун аз ҷумла маориф хуб ба роҳ монда шудааст ва дар доираи ин ҳамкориҳо шумораи зиёди донишҷӯёни тоҷик дар донишгоҳу донишкадаҳои олии Чин таҳсил менамоянд. хушбахтона дар ин радиф вазорати тандурустӣ ва ҳифзи иҷтимоии аҳолӣ бо боварии комил мегӯяд, ки ягон нафар аз донишҷӯён ва шаҳрвандони мо дар Чин бо гумонбар ба бемории коронавирус ба қайд гирифта нашудаанд. вазорати тандурустӣ ва ҳифзи иҷтимоии аҳолии ҷумҳурии Тоҷикистон мунтазам ба воситаи вазорати корҳои хориҷии ҷумҳурии Тоҷикистон ва сафорати ҷумҳурии Тоҷикистон дар ҷумҳурии мардумии Чин дар тамос аст ва пурра ҳамарӯза оиди вазъи солимии шаҳрвандони ҷумҳурии Тоҷикистон маълумотро дарёфт менамояд. коронавирус аллакай дар 11 кишвари Осиё, Австралия, Канада, Иёлоти Муттаҳидаи Амрико, Франсия, Олмон ва Филиппин паҳн гардида нигаронии ҷиддии ҷомеаи ҷаҳонро ба вуҷуд овард.
то имрӯз 40 намуди коронавирус муайян шудааст ки 7 нави онҳо ба организми инсон таъсиррасон мебошанд. теъдоди сироятёфтагон аз бемории коронавирус дар ҷаҳон рӯз то рӯз афзоиш меёбад. то имрӯз дар баварияи олмон 4 ҳолат, туркия 12 ҳолат ва франсия 4 ҳолати гирифторӣ ба ин вирус ба қайд гирифта шудааст. айни замон як қатор кишварҳои олам парвози мусофиронро тариқи ҳавопаймо ба самти чин қатъ намуда ворид гардидани шаҳрвандонашонро ба ин кишвар қатъиян манъ кардаанд. дар пайи хуруҷи вируси мазкур ва ба хотири таъмини солимии ҷомеа парвози ҳавопаймоҳо аз самти тоҷикистон ба чин манъ карда шудааст.